خب باید قصه پیشکش میکنیم درباره حیوانات. گرگ سحر میخزه ایدوری همون شاخ و شپه ایدوری همون جنگل پنگل همه تا لرزیده است. پخمیل مگزین навор сохта шудагии бо дастгирии сайти 1xbet дар инҷа коэффициентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёбем ки силкаш дар комментария. ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. хай бояд қисса пешкаш мекунем дар бораи ҳайвонот. гург саҳар мехеза айдури ҳамун шоху шапа айдури ҳамун ҷангал пангал ҳамета ларзидастай пахмел магазин рафтастай ки заргуш ай пеши самакат қитим омадастай нигоҳ мекуна гург ҳайрон меша мага заргуш и чиай мага и самакатай мага ман биё я ҳай кунам я биё гуфтай та алкаш та барама арақ занид ире ту чӣ мефаҳмӣ та ҳай када наметавӣ мага зара бур мераз гург мера се бутилка арақ мегира меоя мезна пага саҳар мехеза бо ҳамихе ранги карбюратори кӯҳна ҳамихе ларзидастай мерои кӯчада рафтсай ки харгус айш велосипед қитёмсай ҳа харгуш и чиай маги велосипедай биё мага як ҳай куне гуфтай та алкаш бурама арақ бутир ай када наметавӣ бирои одамои ҳушёрай хай хорошо пага бо ҳамихе рекор пага харгуш гуфтай барам гург я издеваться кунам велосипед қитимиё ки ай дури ҳамун шоху шапо я вертолёт ҳамихе мехеза вертолёт мехеза харгуш нигоҳ мекунад гург зарулём шуд дига вертолёта мега кисёчи вертолёта ай куҷо гирифтӣ мега кисёчи ти он ҳамун бутилкаҳоро фурӯхтам ҷошта вертолёт харидам бобои мулло ман нафаҳмидам чаро ҳамаи мардуми мусулмон нисбати ёвонӣ ихе гапҳои пасту баланд гап мезананд барое ки ё мусулмони ҳаққонӣ нестанд. мусулмони ҳаққонӣ дар олам каммондагӣ аст. муъмин биродари муъмин ҳамихе дашномҳо мекунад. садқаи ному намаки мусулмонӣ бигардед. одамгирӣ намондааст дар шумо. چی داد گفتسته چی داد گفتسته ما در اینجایم چی داد گفتسته این طرف بیا چی داد گفتسته اوخی من مجدد کنی را موردم ترا ای پیش فیرات کدوم نشید ای قفا آمدم که نه ایس آمدی تا دیوانی چی تو من دیوانه نیستم که من 99